салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 23 августи соли 2024 қарор дорам дар шаҳри Турсунзода. ва ман гузаштаи сода ҳамин ҳолатро дида фуромада навор гирифта одамо ход салом алейк кардам, маро шинохтан ва ман гуфтам чӣ кор карда истодед? Гуфтан ака мо мавиз карда истодем ва буромада навор кардам. Анин ангури мерседесро мавиз карда истодан. ин ангур дона дорад, баъде ки хуш шуд донашро мегиранд, мавизи олиҷаном мешавад. Мана ин барои хуш кардан бо анихел дастгоҳҳо сохтан. бинед. ва ман хурсанд ҳастам ки ангури мо намепусад, ангури мо мавиз мешаваду ба хориҷи кишвар ба нархи дилхоҳи деҳқон ба фурӯш мебарояд. ана ин хел ҳамдиёрони азиз, гуфтем ахири халқ фаҳмид ки мавиз кардан дар кор. бинед. ва дар ҳақиқат наворҳои моро тамошо мекарданд, мавизкуниро ба навизкунӣ гузаштанд. пеш хел мавиз бисёр намекарданд. мана ина сохтан, анхел сохтен, анхел мавиза бинеда. сим ин хел хай хулоси гап мана бинед чӣ хел анхел карданашонтиам ҳа. ана ин мавиз ҳозир мерем мебинем якта маҳлул ҳаст ва ба организм зарар надорад. дар ҳамон маҳлули об тар карда гирифта хушк карда истодан, сифаташ беҳтарин мешавад. баъд аз он ки ин хушк шуд, ин дар як моҳ мумкин хушк шавад, гирифта дар оилаҳое ҳастанд ки донаи мавизро ҷудо мекунанд ва вай оила ҳам соҳиби кору пул мешавад. ҳозир мебинем чӣ хел ин обҳо мезананд. мана ҳамин об. духтарҷон, ҳамина халтачаш кани ҳамин обба. ҳозир бинем ҳамина як халтачаша нишонтиянд чӣ маҳлул аст. ҳамин обда мезананд яшикаю. мана ҳамин яшик пури ангур аст. ҳамин обда зада кашол мекунанд. каните ин организм залал надорад, ин намака. ин ба зум ин ба эрони арабӣ ҳам ҳаст, хитоӣ ҳам ҳаст. нисондагӣ моли хитой ба гумонам бошад. ин ба организм зарар надорад. ин намак бошад. ана ин дар ҳамин оби хунук ми оби хунукро омехта мекунанд. дар ҳамин як пачка чанд литр обба? 10 литр обба. мана доштаистед. ангур мерседес ми? мерседес. ин донаша баъд мегиранд ми? баъди хушк шудана? оилаҳое ҳаст ки донаша ҷудо карда метиҳанд ҳам бо кор. калонша ҷудо карда донаша ҳамаш калон. мана ҳамдиёрони азиз, мана ин хел мавизо мекунанд. ин чанд рӯза қоқ мешавад додарҷон? як моҳда қоқ мешавад? мана ин хел ангурпарворони вилояти хатлон ёдгиретон, шумоам ангуротон фурӯхтанатон кинд аст. ана ҳамин маводе ки ман нишон додам хитоӣ дар Турсунзода мефурӯшанд. як пачкаш намедонам чанд пул аст. як коробкаш 1000 сомон буд. коробкаша чанд дона бошад намедонам. ҳичи ҳамона да оби хурк аралаш мекунед, зада гирифта кашол мекунед ҳам хел. баъд донаша ҷудо мекунед. агар ангурои шумо бедона бошад бо беҳтар. ана ин мавиз тайёр кунем. ана ин духтарака ҳам соҳиби ҷойкорӣ, занака ҳам бекор намемонам. бинед як боғбон, як хоҷагидор чӣ қадар одаморо соҳиби ҷои корӣ карда истодааст. оянда худо хоҳад мо ба Тоҷикистон технологияи мавизро ворид кунем, яъне ин хел не азоб нею барқияшро ки аз ин тараф меандозеду аз дигар тарафаш мавиз карда мегиред. хай худо хоҳад зинда бошем ки наморем ҳама инда дастамон намерасад. ана ин хел мавизкунӣ. мана ба кадоми маъқул шудагӣ бошад мавизкунӣ. меҳнати халқ
ما خوشحالی باشه یکم گپ نویسه گوید ها بالا ببینید بالا ببینید با یک دیگه کلان همه خیلی پر کده اومدن حالا که وش پر ولی اونجا رفته یک نور کنم همینطوری عزیز من دیگرش اومدیم ایناش پیشتر کردگی بوده است ببینید علاقه پوچالا شده است علاقه مویز شده است ببینید ایناش علاقه مویز شدگی ببینید چه خیلی زور ها این طرف بیم مهنتی خلقی بیچاره خلق مهنت میکند آفرین همین تینجی امونی باشد همه میشود اینه ببینید یک هفته پس علاقه موبایلشون کشوده میشد برای که علاقه این پوچلاش رو مایده میشدن مویز شده سود است ببینید باور کنید این حالت رو دیدم من خیلی خوشحال شدم برای که 2-3 سال شد من تشویقات برده ایستادم که انگورتون رو مویز کنیدتون این ببینید خدا خواهد مویز ارزان شود در تاجیکستان خودمون خلق مویز خورد خواهم دورون عزیز با مهنت خلق ترسنزاده یک بها گذاری کنی میبینیم چقدر بها گذاری میکنید در پناه خدا باشید